ассалому алайкум бинандаҳои азиз, барномаи тиловати ахборро мустақиман аз телевизиони Тоҷикистон манзури шумо менамоем. 30 август президенти ҷумҳурии Тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон бо сафари корӣ ба шаҳри Норак ташриф оварданд. Бо зидди сарвари давлат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон бо шиносоӣ аз рафти навсозии нерӯгоҳи Норак ва баъди таҷдид ба истифода додани агрегати чорум оғоз ёфт. 30 август президенти ҷумҳурии Тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон бо сафари корӣ ба шаҳри Норак ташриф оварданд. Бо зидди сарвари давлат бо шиносоӣ бо рафти навсозии нерӯгоҳи Норак ва баъди таҷдид ба истифода додани агрегати чорум оғоз ёфт. Иттилоъ дода шуд ки корҳои таҷдиду навсозии нерӯгоҳи обии Норак соли 2019 оғоз гардида барои анҷоми корҳо маблағи умумии 35 миллиону 193 ҳазор евро равона карда шуд. Агрегати навсозшуда бо пахши тугма аз ҷониби пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар фазои тантанавӣ ба кор дароварда шуда. Кори бо эътимоди агрегат бо гузоштани танга дар болои он ҷавобгӯи талаботи стандартҳои байналмилалӣ арзёбӣ гардид. иқтидори тавлиди гидроагрегати чоруми нерӯгоҳ баъди навсозӣ дар як шабунарӯз ба 8 миллиону 266 ҳазору 519 киловаттсоат нерӯи барқ мерасад. дар нерӯгоҳи Норак дар назар дошта шудааст ки марҳила ба марҳила ҳамаи гидроагрегатҳо иваз карда мешаванд ва иқтидори ҳар як гидроагрегат ба 40 мегаваттӣ зиёд мешавад. Гидроагрегати кӯҳна пеш аз таҷдид аз ҳисоби солҳои тӯлонӣ кор кардан, аз ҳисоби фарсудашавии баъзе қисмҳо, хусусан қисмҳои печакҳои статор ва ротор иқтидори пурраи лоиҳавиашро гирифта наметавонист. баъд аз таҷдид гидроагрегат иқтидори гумкардаи лоиҳавиашро 40 мегаватт иқтидораш зиёд шуд. пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ба масъулон супорӣ шуданд ки дар доираи лоиҳа корҳои навсозии дигар агрегатҳо ва таҷҳизоти техникиро бо сифати баланд ва дар муҳлатҳои муайяншуда ба анҷом расонанд. айни ҳол марҳилаи якуми корҳои навсозӣ дар нерӯгоҳ идома дошта, дар доираи он таҷдиди 3 гидроагрегати дигари нерӯгоҳ, таҷҳизоти асосӣ ва ёрирасони он, ивазнамоии 27 крани борбардор, навсозии 3 ҳалқаи барқии комплекси зеризаминӣ, ивази лифтҳо, таъмири дарбандҳои бефи поён, таҷдиди дарбандҳои куравӣ, навсозии стансияҳои насосии нерӯгоҳ, таҷдиди системаи идора ва назорат ба анҷом расонида шуда, дар маҷмӯъ нерӯгоҳи Норак тақрибан мавриди навсозии куллӣ қарор хоҳад гирифт. Миннатдоригии худро ба пешвои муаззами миллат ҷаноби олӣ муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон мерасонам ки барои мо ҷавонон дар ин хел лоиҳаҳои бузург кор ва фаъолият карда истодем. Таҷҳизоте ки шумо дар ин ҷо дида истодаед сатори гидрогенератори гидроагрегати оянда мебошад ки мо тасмим гирифтем то охири соли оянда ба пуррагии агрегати ояндаро ба итмом расонем. то имрӯз дар доираи лоиҳа ба ғайр аз пурра навсозӣ гардидани 2 гидроагрегати нерӯгоҳ ҳамзамон дастгоҳи тақсимоти кушодаи 220 ва 500 киловолта ба дастгоҳи тақсимоти пӯшидаи элегазӣ иваз карда шуд ва анҷоми ин тадбир сифати истеҳсол ва хизматрасониро беҳтар гардонидааст. сарвари давлат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар ин ҷо бо раванди корҳои иҷрошуда дар дарбанди курравии гидроагрегати рақами 4 шинос шуданд. дарбанди курравӣ қисми асосии гидроагрегат ба ҳисоб рафта ҳангоми кушодани он об вориди камераи спиралӣ мегардад ва ба воситаи чарха гидроагрегат ба даврзанӣ медарояд. ҳоло дар иншоот корҳои омодагӣ барои навсозии гидроагрегати навбатӣ бо ҷалби кормандону мутахассисони ширкати Андриц ва зерпудрачии он ҷамъияти саҳомии кушодаи Тоҷиксгем идома дорад. ман навбатдори маркази идоранамоии нерӯгоҳ Абдуллоева Сурайё. мо имрӯз хурсанд шудем ки ҷаноби олӣ ба нерӯгоҳи Норак ташриф оварданд. мо аз наздик бо ҷаноби олӣ ҳам суҳбат шудем. мо шукрона аз истиқлолият, шукрона аз пешвои миллат мекунем ки дар чунин як корхонаи стратегӣ кор мекунему бо дастгирии ҷаноби олӣ ки занону духтаронро дастгирӣ мекунанд. имрӯз мо дар ин хел ҷойҳои ободу зебо кор мекунем. ман Тағоев Нигина тӯли 29 сол мешавад ки дар нерӯгоҳи барқи оби Норак фаъолият мекунам. غیر از من 162 نفر زنها در این نرگاه کار و فعالیت میکنند. ما از اساسگذار صلح و وحدت پیشوای ملت محترم امامعلی رحمان می‌نداریم برای شرایط کاری آفریدن برای زنهای تاجیک.
غیر از این در نیروگاه کارهای نوسازی در دستگاه‌های گیدرومکانیکی، انشاءات گیدروتکنیکی، عوضنمایی автотرانسفورماتورها و نظارت سربند از طرف شرکت‌های داخلی و خارجی ادامه دارد. یادآور می‌شویم که گیدروآگرگات یکم نیروگاه بعد از نوسازی 24 اکتبر سال 2022 با اشتراک سرور دولت محترم امامعلی رحمان مورد استفاده قرار داده شده بود و حالا با اقتدار 375 مگاوات فعالیت دارد. 30 август дар шаҳри норак президенти ҷумҳурии тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам эмомалӣ раҳмон ба фаъолияти ҷамъияти дорои масъулияти маҳдуди Togic Global Invest оғози расмӣ бахшиданд. 30 август дар шаҳри норак президенти ҷумҳурии тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам эмомалӣ раҳмон ба фаъолияти ҷамъияти дорои масъулияти маҳдуди Togic Global Invest оғози расмӣ бахшиданд. иқтидори истеҳсолии корхона дар як шабонарӯз 10 тонна равған буда маҳсулот дар зарфҳои аз 1 то 5 литра зери тамғаи равғани олии норак мутобиқ ба стандартҳои байналмилалӣ пешниҳоди бозори истеъмолӣ мегардад. با تأسیس و با فعالیت آغاز نمودن انشاءات نوی صنعتی در شهر نورک بیش از 20 ساکن محلی با کار و معاش خوب تأمین شد. من به نهایت خرسند هستم که در این لحظه های حساس و خاطرموم در کارخانه نوی استحصالات روغن تا به جای کار دائمی گردیدم. ما با پرزیدنت محبوبمون برای خدمت‌های شایانش سپاسگزار بوده بهرشان سلامتی بر دوام می‌خواهیم. خطهای استحصالی کارخانه تجهیزات نسل نوی دولت‌های پیشرفته جهان بوده فعالیت آنها با استفاده از انگشت صورت می‌گیرد. اشیاء خام یعنی آفتابپرست برای کارکرد و استحصال این مواد غذایی از جمهوری قزاقستان وارد کرده می‌شود و برای در شرایط خوب نگاه داشتن آن 4 ظرف مخصوص که هر یک دارای گنجایش تا 60 تن محصولات میباشند دسترس و وصل و نصب گردیده است. در نتیجه استفاده انگشت فشاری حاصل شده خطهای استحصالی را به کار می‌دارد. برای تا حد نهایی کارکرد نمودن محصولات متخصصان آن را از 4 مرحله گذرانیده در ظرف‌های مخصوص که در مجموع اقتدار گنجایش تا 60 تن روغن را دارند در اساس طلبات معاصر ذخیره می‌نمایند. کارخانه استحصال روغن رستنی در شهر نورک که فعالیت آن را پیشوای ملت پرزیدنت جمهوری تاجیکستان محترم امامعلی رحمان افتتاح بخشید. کارخانه می باشد که بهر نیکواحوالی شهروندان کشورمان نگرانیده شده است. امروزها برای رشد و نمو فضای صاحبکاری زمینه‌های با اعتماد فراهم آورده شده است. صاحبکاران وطنی می توانند در آبادی کشور عزیزمان اشتراک ورزند. کارخانه نوی صنعتی در اساس دستور و هدایت‌های سرور دولت محترم امامعلی رحمان در دایره تطبیق هدف 4 ملی صنعت کنونی با سرعت کشور و سالهای رشد صنعت سالهای 2022-2024 از جانب صاحبکار وطنی رهبر جمعیت سهامی کشوده زواد تجربوی مکانیکی شهر نورک خوجا مراد عظیموف بنیاد کرده شده است. اجرای دستور و سپارش‌های سازنده پیشوای ملت محترم امامعلی رحمان برای هر فرد وطن بخصوص برای ما صاحبکاران رسالت خیلی پرافتخار است. چون همه دستور و همه اقدام و تشبس‌های رهبر دولت این در نوبت اول به خاطر منفعت‌های ملت عملی می‌شود. در این روز خرسندی ما اگر از یک جهت در تأسیس و فعالیت آغاز نمودن کارخانه نوی صنعتی باشد البته از جهت دیگر در آن است که ما توانستیم برای تأسیس چند جاهای نوی کاری زمینه فراهم آوریم. این بعد نیز تلاش میکنیم که با بنیاد کارخانه نوی صنعتی در تطبیق صنعت کنان با صورت مملکت سهمگذار باشیم. سرور دولت محترم امامعلی رحمان اقدام صاحبکاری وطنی را جهت سهم گذاشتن در سمت نائل شدن به هدف‌های استراتژیک دولت و حکومت کشور نمونه و ارزنده دستگیری معنی داد کرده بنیاد کارخانه را در تامین بازار استعمالی با محصولات عوض کننده واردات عامل مهم ارزیابی نمودند. پرزیدنت جمهوری تاجیکستان محترم امامعلی رحمان پس از افتتاح کارخانه روغن براری در همین جا با جریان استحصال صابون که محصولات دیگر این کارخانه میباشد شناس شدند. استحصال صابون پس از کارکرد دوباره پرتوهای کارخانه روغن براری با استفاده از خطهای نوی تکنولوژی صورت میگیرد. دستگاه
این تجهیزات موثری که در آزمایشگاه ما وصل و نصب کرده شدند و ما امکانیت می‌دهد که تمام اشیاء خام، آمیخته‌های ایلاوگی و محصولات استحصال شده را پورا از تشخیص گذرانیم و به خطری آن را تأمین نماییم. در شهر نورک در زمینه دستگیری‌های پیوسته رهبریت عالی حکومت جمهوری تاجیکستان از بخش خصوصی با استفاده از امکانات و اقتدارهای فراخ موجوده همسالا کارخانه و کارخانه‌های نو استحصالی مورد استفاده قرار می‌گیرد که در آنها شهروندان زیاد با کار دائمی و معاش خوب تأمین می‌گردند. امروز در شهر نورک بیش از 20 کارخانه صنعتی فعالیت دارد که در آنها اساساً استحصال محصولات عوض کننده واردات و به صادرات نگرانیده شده برآمده شده است. سرور دولت محترم امامعلی رحمان پس از شناسایی با اقتدارهای نو صنعتی در شهر نورک با مسئولان ساحه برای دستگیری از این گونه اقدام‌های سازنده جهت نائل گردیدن به هدف‌های استراتژی حکومت جمهوری تاجیکستان خصوصا صنعت کنونی با صورت کشور دستور و سپارش‌های مشخص دادند. 30 август президенти ҷумҳурии тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам эмомалӣ раҳмон варзишгоҳи марказии шаҳри норакро бо 10 000 ҷои нишаст мавриди истифода қарор доданд. 30 август президенти ҷумҳурии тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам эмомалӣ раҳмон варзишгоҳи марказии шаҳри норакро бо 10 000 ҷои нишаст мавриди истифода қарор доданд. иттилоъ дода шуд ки бунёди варзишгоҳ соли 2020 оғоз гардида барои иҷрои корҳои сохтмону таҷҳизонидани он беш аз 37 миллион сомонӣ сарф гардидааст. иншооти нав дар масоҳати 4,3 гектар сохта шуда дар ин ҷо барои машқу тамрин ва машғул шудан ба намудҳои гуногуни варзиш шароит фароҳам оварда шудааст. биноҳои дохилии варзишгоҳ аз 4 қисм иборат буда қисми якум 2 ошёна ва боқимондаи он 1 ошёна мебошад. дар қисми якуми варзишгоҳ барои 2 дастаи варзишӣ мураббиҳо ва доварон 15 ҳуҷра ҷойгир карда шудааст. қисми дуюм дорои 9 ҳуҷра ва 5 маркази савдо мебошад. варзишгоҳи мазкур бо тарҳи замонавӣ ва бо меъёрҳои ҷаҳонӣ мутобиқ барои 10 000 ҷои нишаст сохта шудааст ки барои баргузории мусобиқаҳои сатҳи ҷумҳуриявӣ ва байналмилалӣ оид ба футбол, машқу тамрини наврасону ҷавонон басо ҷои мувофиқ мебошад. ҷавонони шаҳри норак аз дастгириҳои пайвастаи пешвои муаззами миллат изҳори сипосу миннатдорӣ намуда ваъда медиҳанд ки тамоми нерӯи худро барои пешрафт ва шукуфоии сарзамини аҷдодиямон махсусан барои баланд бардоштани парчами тоҷикистони азиз дар арсаи байналмилалӣ сарф хоҳанд кард. аснои шиносоӣ ба пешвои миллат иттилоъ доданд ки дар варзишгоҳи нав барои 4 даста ҳуҷраҳои варзишгарон бунёд ёфта ин иншоот ҳамчунин бо утоқҳои либосивазкунӣ, ҳаммом, нуқтаи тиббӣ, дафтари кории маъмурият ва ҳуҷраҳои техникӣ мувофиқи талаботи замони муосир таъмин мебошанд. тибқи лоиҳаи таҳия гардида дар варзишгоҳ боз дигар иншооти ёрирасон аз ҷумла системаи барқтаъминкунӣ, ҳавзи оташнишонӣ ва таваққуфгоҳ барои нақлиёт низ сохта шудааст. баъди ифтитоҳи иншооти варзишӣ дар ин ҷо 26 нафар бо кори доимӣ таъмин гардид. бунёди чунин варзишгоҳи замонавӣ дар арафаи ҷашни 33-юмин солгарди истиқлолияти давлатии ҷумҳурии тоҷикистон тӯҳфаи арзанда барои варзишгарон, махсусан футболбозони шаҳри норак номида шуд. аввало ташаккури зиёд ба асосгузори сулҳ ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам эмомалӣ раҳмон мерасонем ки чунин як варзишгоҳи замонавӣ ба мо тақдим карданд. мо соли аввал аст ки даста ташкил кардем. ният дорем ки дар солҳои оянда ба лигаи олӣ баромада номи шаҳри норакро дар ҷумҳурӣ баланд бардорем. 3-4 дастаҳои писарона ва як дастаи духтарона ташкил кардаем ки муддати 4-5 моҳшид машқ карда истодаанд. мо ният дорем ки ҷавононро тарбия кунем, насли наврасро. инчунин бисёр духтарбозоне ки ҳастанд ҳозир мо ташкил кардем ки дар оянда номи тоҷикистонро дар сатҳи ҷаҳонӣ муаррифӣ мекунем. зимни шиносоӣ бо шароити фароҳам гардида дар варзишгоҳи марказии шаҳри норак президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам эмомалӣ раҳмон масъулинро ба ҷалби бештари ҷавонони наврасон ба варзиш вазифадор намуда барои тарбияи варзишгарони сатҳи ҷаҳонӣ маслиҳатҳои муфид доданд. дар ҳамин ҷо ба футболбозони клуби футболи норак аз номи сарвари давлат муҳтарам эмомалӣ раҳмон тӯҳфаҳои хотиравӣ иборат аз сару либос ва пойафзоли варзишӣ тақдим гардид.
фармоишгар муассисаи давлатии дирексияи сохтмони иншооти ҳукумати дастгоҳи иҷроияи президенти ҷумҳурии тоҷикистон буда лоиҳаи иншоот аз ҷониби ҷамъияти саҳомии кушодаи саниосп таҳия шудааст. варзишгоҳи марказии шаҳри норак аз ҷониби ҷамъиятҳои дорои масъулияти маҳдуди маҳмил 2012, толокор, насби нур, абубакри дилшод, таҷҳизоти аср ва зевар сохта шудааст. варзишгоҳи марказии шаҳри норак бо 10,000 ҷои нишаст мутобиқ ба стандартҳои байналмилалӣ сохта шудааст. мо кӯшиш намудем то корҳои сохтмониро дар муҳлати муайяншуда ва бо сифати баланд ба анҷом расонем. дар вақти сохтмон бештар ба сифати корҳои аҳамияти хоса зоҳир кардем ва масолиҳи сохтмонии баландсифати ватаниро истифода намудем. имрӯз дар арафаи истиқлолият сарвари давлат ба мо як варзишгоҳи бузурга тӯҳфа кард. метавонем ҳамаи чорабиниҳои фарҳангиро метавонем бигзаронем. мо варзишгаро аз тӯҳфаи ҷаноби олӣ хеле хурсандем. мо боварӣ дорем ки футболи шаҳри норак бе ягон монеа рушд меёбад ва боз ҳам варзишгарои хуб бо лаёқат таълим метиҳем. ҳоло дар шаҳри норак ду мактаби варзишӣ аз рӯи 13 намуди варзиш футбол, волейбол, тенниси рӯи миз, гӯштинҳои тарзи озод, самбо, юнону румӣ, ҷудо, варзиши сабук, шашка ва шоҳмот, дастхобонӣ, мушзанӣ, кикбоксинг ва панкратион фаъолият намуда 19 мураббӣ ба таълиму тарбияи наврасону ҷавонон машғуланд. аз ин шумора 9 мураббӣ бо маълумоти олии варзишӣ ва 10 нафар дорои маълумоти миёнаи махсус кору фаъолият менамоянд. дар мактабҳои номбурда дар 46 гурӯҳ беш аз 600 варзишгар тамрин мекунанд ки аз ин шумора 65 нафарашонро бонувон ташкил медиҳанд. 30 август президенти ҷумҳурии тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам эмомалӣ раҳмон дар шаҳри норак бинои беморхонаи марказиро пас аз таъмиру навсозӣ мавриди истифода қарор дода бо шароити хизматрасонӣ дар он шинос шуданд. 30 август президенти ҷумҳурии тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам эмомалӣ раҳмон дар шаҳри норак бинои беморхонаи марказиро пас аз таъмиру навсозӣ мавриди истифода қарор дода бо шароити хизматрасонӣ дар он шинос шуданд. бинои асосии беморхонаи марказии шаҳри норак аз 3 ошёна ва таххона иборат буда дорои зиёда аз 190 ҳуҷра аз ҷумла 132 ҳуҷра барои бистарии беморон бо 136 кат, шуъбаҳои кӯдакона, эҳиёт, ташхис, дилшиносӣ, таваллуд, амрози дарона, занона, ҷарроҳӣ ва дигар иншооти ёрирасон мебошад. масоати умумии беморхонаи мазкур наздики 6 гектарро ташкил медиҳад. корҳои навсозии бунёдӣ дар беморхонаи марказии шаҳри норак бо дастгирии ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон дар доираи лоиҳаи беҳтар намудани хизматрасонӣ ба модару кӯдаки ба таври пилотӣ дар 4 шаҳру ноҳияи вилояти хатлон роҳандозӣ гардидааст иҷро шуд. дар ин раванд декхонаи нав, ҳуҷраи либоссӯӣ ва безараргардонӣ низ бунёд гардид. ҳамзамон дар доираи ин лоиҳа ба муассисаҳои кӯмаки аввалияи тиббию санитарии шаҳри норак дастгоҳу таҷҳизоти муосир дастрас карда шуда кормандони онҳо ба курсҳои бозомӯзӣ ҷалб гардиданд. дар рафти корҳои сохтмонӣ дар иншооти соҳаи тандурустӣ тамоми шуъбаҳои беморхона бо дастгоҳу таҷҳизоти муосири тиббӣ таъмин карда шуд. лоиҳаи мазкур соли 2020 оғоз гардида соли 2022 корҳои сохтмонӣ сар шуд. дармонгоҳи бисёрсоҳавӣ дар ноҳияи Данғара бо муосиртарин таҷҳизотҳои тиббӣ мавриди истифода қарор дода шуд. ва инак беморхонаи марказии шаҳри норак мавриди истифода қарор гирифт ки ин ҳам бо муосиртарин дастгоҳу таҷҳизотҳои тиббӣ ҷиҳозонида шуда ба мардуми ин шаҳр ва мардуми кишвар хизмат хоҳад кард. инчунин дар рӯзҳои таҷлили ҷашни 33-солагии истиқлолияти давлатии тоҷикистон беморхонаи марказии ноҳияи ховалгаз навсозӣ гардида рӯзҳои наздик мавриди истифода қарор мегирад. ин ҳама аз таваҷҷӯҳи бевоситаи асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат ҷаноби олӣ муҳтарам эмомалӣ раҳмон мебошад ки дар самти баланд бардоштани сатҳу сифати хизматрасонӣ ба сокинони кишвар оварда мерасонад. иттилоъ дода шуд ки бинои асосии беморхонаи марказии шаҳри норак солҳои 60-уми асри гузашта бунёдёфта бо гузашти солҳо таъмирталаб шуда буд. дар давоми 33 соли истиқлолияти давлатӣ соҳаи тандурустӣ дар мамлакат бомаром рушд карда то ба имрӯз ба пешравиҳои назаррас ноил гардидааст.
дар қатори бунёду азнавсозии муассисаҳои тиббӣ дар дигар шаҳру навоии мамлакат таҳти сиёсати бунёдкоронаи пешвои муаззами миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон таъмиру азнавсозии беморхонаи марказӣ дар шаҳри Норак низ ба итмом расид, ки дар он тамоми шароити корӣ ва хизматрасонӣ муайё карда шуда тамоми дастгоҳ ва лавозимотҳои тиббӣ дастрас гардонида шуд, ки чунин шароити хуби корӣ ба хизматрасонӣ ба сифати тавобат ва дар заминаи он таъмини сиҳатии омма заминаи мусоид фароҳам меоварад. Мо табибон аз дастгириҳои пайвастаи ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон ва хосатан асосгузори Сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ба соҳаи тандурустӣ сипосгузорӣ баён дошта дар ҳама ҳолат кӯшиш ба харҷ медиҳем, ки бо роҳандозӣ намудани фаъолияти хубу самаранок ва дар заминаи он таъмини сиҳатии омма нақши созгор гузорем. таъмиру навсозӣ дар иншооти соҳаи иҷтимоӣ дар шаҳри Норак бо ҷалби мутахассисону муҳандисони ҷамъияти дорои масъулияти маҳдуди сохтмон 3 соли 2022 оғоз гардид. коргарон дар вақти сохтмон аз масолиҳи аълосифати ватанӣ истифода бурда корҳоро дар муҳлати муайян гардида бо риояи санъати хоси меъмории миллию муосир ба анҷом расонданд. иншоот тӯҳфаи арзишманди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон барои сокинони шаҳри Норак дар рӯзҳои таҷлил аз ҷашни 33-солагии истиқлоли давлатӣ маҳсуб мешавад. дар баробари иҷрои корҳои таъмиру навсозӣ ба муассисаи тандурустӣ дастгоҳу таҷҳизоти муосир аз ҷумла ҷарроҳӣ, оксигенераторҳо, рентгени рақамӣ, дастгоҳи ташхисии ултрасадо, сабти барқии дил ва таҷҳизоти нодири ташхису муолиҷаи гурда аз давлатҳои пешрафтаи ҷаҳон бо маблағи беш аз $730,000 амрикоӣ ворид карда шудааст. шароити муосир дар беморхона ки аз баракати сулҳу субот ва истиқлоли давлатӣ фароҳам омад, акнун имкон медиҳад ки табибони шаҳри Норак ташхису муолиҷаи бемориҳои гуногунро дақиқ ба роҳ монанд ва барои сокинон дар сатҳи баланд хизмат намоянд. саломатии миллат боигарии давлат аст. ин нуқтаи муҳиму тақдирсоз аз таъкидҳои ҳамешагии сарвари давлат дар самти ҳифзи солимии аҳолӣ мебошад. имрӯз мо табибон сиёсати ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистонро дастгирӣ намуда пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмонро бовар мекунем, ки минбаъд низ ба нафъи ҷомеа ва солимии он талоши бештар варзида кӯшишу ғайрати худро дучанд баҳри амалӣ намудани иқдомҳои ободкорию созандагии ватани маҳбубамон равона месозем. то имрӯз мо табибони беморхонаи марказии шаҳри Норак аз ҷиҳати нарасидани таҷҳизоти муосири ҳозиразамон барои боз ҳам пурра муоина кардани беморон танқисӣ мекашидем. аз баракати истиқлолият чунин таҷҳизотҳо дастрас шуданд, ки мо метавонем ба пуррагӣ муоина ва ташхиси пурра гузаронем. пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон бо мақсади боз ҳам беҳтар намудани сифати ёрии аввалияи тиббӣ ба аҳолӣ ба кормандони беморхонаи марказии шаҳри Норак 2 воситаи нақлиёти ёрии таъҷили тиббӣ тӯҳфа намуданд. бо мавриди баҳрабардорӣ қарор гирифтани бинои муассисаи тандурустӣ пас аз таъмиру навсозӣ мушкили чандинсолаи аҳолӣ беш аз 67,000 нафараи шаҳри Норак дар самти дастрасӣ ба хизматрасонии муосири тиббӣ бартараф гардид. барои табобати саривақтии бемориҳои гуногун ба ҳайати беш аз 360 нафараи кормандону табибони ин муассисаи тандурустӣ шароити хубу ҷавобгӯ ба стандартҳои байналмилалӣ фароҳам оварда шуд. мо аҳли тайбони шаҳри Норак ба роҳбарияти олии кишвар изҳори сипос намуда ҷаноби олӣ муҳтарам Эмомалӣ Раҳмонро бовар мекунонем, ки ба савганди ёднамудаи худ содиқ монда баҳри солимии ҷомеа ва ободию пешрафти ватани маҳбубамон минбаъд низ саҳми назараси худро мегузорем. беморхона пурра бо таҷҳизотҳои ҳозиразамон таъмин гардида ва ба аҳолӣ хизмат мерасонем мо табибон. ҳаминро гуфтаниам, ки пеш вақти ин дастгоҳҳои муосир дар беморхона вуҷуд надоштанд ва мардум ба дигар шаҳру наҳояи кишвар алахусус ба пойтахт барои муоина ва ташхис сафарбар мешуданд. айни замон пурра ҳамин дастгоҳҳо дар беморхона таъмин аст. мо бо боварӣ комил гуфта метавонем, ки ба аҳолӣ хизмат расонида метавонем тавассути ин дастгоҳҳо. президенти ҷумҳурии Тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон аснои суҳбат бо табибон ва кормандони беморхонаи марказии шаҳри Норак барои дар сатҳи баланд ба роҳ мондани хизматрасониҳои тиббӣ ба сокинон ва муомилаи хуш бо беморон ба онҳо маслиҳатҳои судманд доданд.
مورد ذکر است که حالا در شهر نورک 25 مؤسسه تندرستی فعالیت داشته، در آنها بیش از 104 طبیب با تجربه به ساکنان خدمت طبی میرسانند. بیننده های عزیز، این بود برنامه اطلاعاتی اخبار. شما رو با دیگر خبرگزاری شد در نشرهای من بعده برنامه های اطلاعاتی اخبار شما امروز آشنا می‌سازیم. سلامت باشید.